Мы делаем госуслуги, делаем СНИЛС и собираем биометрию. Ман сурати бобои Путина мондам, қариб ҳақорат карда, ки ту сурат мемонӣ. Перевод паспорт касе дар кора удалённый метавонад, ки через WhatsApp. Будете делать, брат? Восстановление госуслуги. А вы там? Ҳамаи хизматрасонӣ хуб аст. Чтобы госуслуга и дальше сим-карта или только биометрия? Нет, биометрия и сим-карту дальше. Сим-карта. Меброем хушру култура, ман съёмка мекунам, тамошо кунед. Онҷа ки дур омадед, рост дуюм этаж, бародарон, эскалатор қатӣ, эскалатор, рост дуюм этаж меброед, аз сим-карта, яъне ки ҳамин Тоҷикистон ки омадӣ, паспорт, миграцион, инҷа ҳамаша дар дастшон карда метиҳанд. Адили кор ё қом ҷазирабод, бобоҷон деҳқон. Ина, бародарон, ҳамин бурмадӣ, ҳамин дуюм этаж, рост, дасти рост камака миёи, ҳамин ки омадӣ, рост болои инамҷа навиштагиай Т-Банк, оформление, мир рядом, офиси 204. Дӯстон, ҷа хеле бачаҳо бисёранд. Ина ҳама ҳами рақамҳо меоянд дар экрана: 99 мебиёнд. Хулосан, таки дур омадӣ, рост исча чақ-чақ. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, Аллоҳ баракатон диҳад. Чӣ хеле ки ҳозир ман нишон додам, омадам, ба диққат гӯш кунед. Ӯ дафъа ман сурати бобои Путина мондам, қариб ҳақорат карда, ки ту сурат мемонӣ ва аммо дар дарни видео дигар чиза. Нигаҳ кунед, мақсади сурати бобои Путин ин дафъарам, ӯ дафъарам ҳамие, ки ҳамин беиҷозати сардори давлат, роҳбари давлат ягон кор намешавад. Ҳамин масъала, ҳамин чизое ки ино кор кардастен, духтаракҳои, яъне ки ҳамиё беиҷозати ҳамин роҳбарият намешаванд. Яъне ки иҷозат додай барои кори муҳоҷироро осон кардан, ин ҳами кушодани биометрияву госуслуга. Яъне ки а як тараф мечиқа муҳоҷиро, а як тараф дигар коршо осон кор мекунад. Ха, ки бизнес ҳамия. Ман намегӯм бобои Путин кор мекунад, аммо бачаҳои мо кор кардастанд, ягонта дигар миллатҳо нестанд, бачаҳои худмо. Ҳамин хизматрасоне ки госуслуга, биометрия, СНИЛС, яъне симкарта, ҳамаи ҳамиё, бародари азиз, яъне ки 500 рубл мешавад. 500 рубл ҳаққи коршо нест, бо бигиран қавма бикунанд. Ин ҳаққи ҳамун кори симкарта, бародар, бояд дар балансаш 500 рубл парту ё ки ҳаққи ҳамиёро битӣ, дар балансаш партоянд. Хуб, бародари азиз, як бор дига эълон мекунам, дар метро киҷо буд, акаҷон? Метро Водный стадион. Биё, сихана, ака, ака, чӣ ном доред? Салому алейкум. Салому алейкум. Дафъа ман хата нишон надодам. Муҳаммад Хата Али. шинос ки ки чӣ чӣ кор иҷро мекунем барои муҳоҷиро. Мо ҳамҷа коргарем дар метро Водный стадион, якум выход, торговый центр Крона. Ай 10 сол зиёд шуда ҳамин соҳада кор мекунем. Госуслуги, биометрия, СНИЛС, симкарта, Тинькофф карта. Воз амира мо через Тинькофф организовать кардем, чтобы кори мардум осон шавад. Бале, бале. Масалан, ки вақти шуда панҷ ҷо мерафтӣ: перевод паспорт, СНИЛС, ННН, ҳар ҷо медавидӣ. Ҳозир ҳамира ҳамаша мо як ҷода кардем. Дар як офис. О, як ҷода кардем, чтобы биёем, мардуми худмо даводав накунад. Худм як моҳ даводав кардагим. Масалан, иҷа омаден, очисада менависа барои госуслуги, биометрия. Иҷа госуслуги, биометрия мегзара, иҷа симкарта мегира, барои симкарта 500 сомон ҳар хизмати бачаро метиҳа, иҷа Тинькофф карта Короче, ранги метиҳа. сахрава кардаги. О. Агар реестрда бошанд, и ака реестра мебина, проверка мекуна. Касе дигар реестр ғалтагия намедуна, и ака проверка мекуна. Агар реестрда боша, Тинькофф наметиҳа, проверкаам карда метавона баъзада. Масалан, ки мо реестра уи намекунем, реестра проверка карда метавона. Касе да СНИЛС PDF дар корай, ННН PDF дар корай, боварда метиҳанд. Выписка из трудовой книжка одамо да барои корхона мепурсад, барои қабул накардестан бе выписка трудовой книжка. Ҳамаи ҳамёра ай дуруни госуслуги гирифта мешавад. Госуслуги надошта боша, ҳамуро гирифта наметавонад. Ҳамёра биёрад, масалан, Яъне ки аввал муҳоҷир ки омад, фурмад, дар мо таможник гузашт, чиз метиҳанд, миграционный карта. Бародари азиз, Бо ай мегӯем, Тоҷикистон ки, омадӣ, ай Ӯзбекистон омадӣ, ҳамин миграцион картата мегирӣ, қати паспортат меоӣ, регистрация, пропискаш мега, чи дар кор нест. Дар кор меои, нест. ҳамиҷа чӣ кор мекунанд шуморо? Яъне хизматрасонии ай госуслуга то биометрия, яъне ки барои ҳами шахсе ки шаҳрванди Россия нест, бояд биометрия дошта бошад, дар асоси вай бо чӣ кор кунанд? Госуслуга шавад. Госуслуги кунанд. О, симкарта бисёр бачаҳо занг мезананд, мега паспортум ихела ё ки симкарта надорум. Ҳичи дар кор нест. Биёянд, телефони холи кати, паспорт, миграционка, всё, дига ҳичи дар кор нест. Симкарта ай ягон ҷо нахаранд. Ҳозир бисёр бачаҳо мераванд, ай компаниё, ай ҳар ҷо симкарта мехаранд, ҳоли госуслуги надоранд. Ӯ симкарта кор намекунад, просто лишний расход кардистанд. Ай аэропортҳо да симкарта фурӯхтаистанд, мега ки идите, госуслуги откройте и работает, мега, ӯ кор намекунад. Ӯ биё Ин госуслуги, барои шумо биометрия. муҳоҷиро осон кардагиян. Шуморо мумкин аст савол тиҳам, ака? Хуб, уҷа акамна вайта бутем, ки як шарақ шарақ накунӣ. Як не, бародар азиз, ба худоям, бародаро, ҳеч намешносам, хита савол тиҳем. Хуб, вы русский понимаете? Из Узбекистана, да? Нет, из Казахстана. Кыргызстан? Казахстан. Казахстан, маша. Русский не понимаете? Нет, Пло- понимаю. Понимаете. А что вы здесь хотите? Просто вопрос это. Ну, братишке хотел этот, биометрию открыть. Биометрия, отряд, чтобы госуслуга и дальше сим-карта или только биометрия? Нет, биометрия и сим-карту дальше. Сим-карта здесь, да? Да. Понял. И потом получить еще Тинькофф карту. Акаҷон, шумо як ҷо омадед? Худо нишон, нишон не показывай, брат. Ҳамита гап зан. Ай кадом тараф омадед, шумо чӣ кор омадед? Мо ай метро чи Лефортово. Бидро, як гзаре, гзаре. А, метро Лефортово. Иҷа чӣ кор омадед? Мо карти Тинькофф карту гирифтем. Картаи Тинькофф. Хуб, саломат бошед. Хуб, бо ки ҷамъ монд? Акаҷон, шумо хай хатим омадед. Чӣ хеле ҳами шароити хизматрасонӣ? Дӯст мо ай Беҳтарин. Клиент нест, ай просто хатима. Ҳамаи хизматрасонӣ хуб аст ин бародаро, иншалло. Ҳамаи ҳамин хизмат, саломат бошед, дӯстам, ҳамаи хизматрасонишу, бародарои азиз, ба сатҳи олия. Бояд дасти ки ҳамин бародар бифаҳмона, гап зан. Инҷа касе да масалан ки ҳами PDF, СНИЛС, коғазаш дар корай, ҳаминҷа ай госуслуги ш бурда метия, корхона ҳамин чиза мепурса. Бе ҳами қабул накунад. Баъд выписка из трудовой книжка мега, ӯ ҳам бурда метия бачо. Чизе ки шумо ҳаминҷа бо таъмин карда Масалан метавонед. ки таъмин карда метавонем, ӯ ҳамира бурда метиям. Яъне ки корхона хуб аст. Ҳозир мо ин холаи орис ма чор савол дига метиҳем. Хуб, биё, рафтем. Здравствуйте, можно, да, вопрос задавать? Вы чем занимаетесь здесь? Ну, чем поможете, вот, кто придет мигрантам? Мы делаем госуслуги, делаем СНИЛС и собираем биометрию. Биометрия, да, здесь прямо? Да. Все бесплатно, да? Все бесплатно делает Тинькофф Банк. Тинькофф Банк. Т-банк идет. Вы из компании Мы Тинькофф? работаем в Тинькофф Банке. Вот, ребята, можете смело приходить, потому что здесь не какой-то халам-парам, здесь серьезные люди сидят. Благодарю вам. Спасибо большое. Кого еще вопрос задавать? Можно вас вопрос задавать? Это вопрос. Откуда вы сам? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Узбекистан. Узбекистан. А здесь что будете делать, брат? Госуслуги. Восстановление госуслуги. А вы там были, все спросили, все помогает, да? Да. А как обслуживание? Все нормально? Нормально. Всё чистота? Отлично, да. Да, Аллах вам здоровья. Саломат бошед, бародари азиз. Хуб, бачаҳои азиз, ман шуморо ба дили пур гуфтаи содом: биёе, натарсе. Боз чӣ бигӯм? Рақамҳо дар рӯи экран, гап зан, чизе гуфтанӣ. Перевод паспорт касе дар кораи удалённый метавонад ки через WhatsApp паспорт миграционка ша партоя, ҳамҷа тайёр места. Агар корхона пирса, мода дар кор неста, корхона пирса, тайёр карда мемонем. А шумо яъне перевод паспорта мекунед? О, нотариус кати, официально, на заверенный, печать ош. Бо чӣ кати. ту мефура охи? Масалан ки Ай, худш- о, метавонад ки ай любой ҷо Яъне ки ба WhatsApp паспортша мепартояд, паспорт то миграционка. меояд, ё шумо тиёр мекунед? О, тайёр, Метавонед ба такси роиш кунед ё ки вопрос? Доставка хай рой мекунем. Доставка пули ай худш мешавад. Сағира, дигар чӣ ту мефура? Э, тоҷикам, чӣ кор ту кунам дигар? Ҷавоб миллиардтар аст, неша узбеко. Касе ки масалан ки патентша проект кардания ё ки реестр ғалтидагиай, через госуслуги чӣ кардан дар корай, проверка карда мешава. Касе госуслуги надора, ҳамора через госуслуги мо нишон медиҳем, чӣ хел проверка кунад. Саломат бошед, бародари азиз, худо хайр кунад. Нигоҳ кунед, бародари азиз, ман дар ин рост як бор гап бестам. Ай ватан ки фурмадӣ, омадӣ, госуслуга, биометрия, СНИЛС, Тинькофф картатун метиҳам, баъд симкарта, ҳамаи ҳамин хизматрасонӣ. Ҳаққи кори симкарта ҳай ин бо аи бачаҳо нестанд, 500 рубля. Бародари азиз, занг бизанед, биёе, бародаро дар хизмати шумо ҳастанд. Дар метро гиҷо фаромӯш мекунам, Водный стадион, ҳамин выход е ки нишон додам дар аввали видео, ҳамҷа рост меоед, ба ҳамҷара медоред. Бародаро, аллоҳ баракат диҳад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату.